салом ба ҳамаи тамошобинон, хуш омадем ба канали Арзанда. имрӯз сеюмрӯз аст ки ҳамроҳ дар таҳдон хӯрок тайёр мекунем ва имрӯз бошад ҳамроҳ каннелони тайёр мекунем. маҳсулот барои мо ба мо лозим аст. аз ҳама асосӣ ана ҳамин намуд макаронҳо ки худи ҳамин макаронҳо номашон каннелоне мебошад. ва боз ба мо лозим аст гӯшти қима кардашуда, пиёз, панир, 2 қошуқ томат ва боз барои соусаш яъне соус бешамел ба мо лозим аст шир, 1 қошуқ орд ва равған яъне сливочное масло. дар аввал пиёзро майда мекунем ва сурх мекунем каме. ҳаракат кунед ки пиёзро майда реза кунем. пиёзро каме сурх кардем ва акнун гӯшти қима кардашударо низ омехта мекунем ва камтар сурх мекунем. гӯшт каме сурх шуд ва акнун томатро низ омехта мекунем. намак мепошем. гӯштро тайёр кардем ва акнун соус бешамелро тайёр мекунем. хуб мегузорем. хуб дар аввал равғанро меандозем ва равғанро об мекунем ва акнун ордро низ меандозем ва камтар сурх мекунем. ширро низ мерезем ва тез омехта мекунем. то тайёр шуда мо омехта мекунем ки то ки соуси мо тагаш начаспад. каме намак мепошем ва мекобем. намемонем ки ҷӯшад. каме ки соуси мо ғафз шуд плитаро мекушем. ана ҳамин намуд соуси мо бояд шавад. на он қадар ғафз ва на он қадар суст. акнун бо як қошуқчаи майда дохили ана ҳамин макаронҳоро пур мекунем бо гӯшт. тамошобинони гиромӣ, ман ҳамаи макаронҳоро пури гӯшт кардам ва акнун тайёр мекунем ва дар аввал каме соус мерезем. ва акнун ҳамаи макаронҳоро мечинем. ва акнун соусро дар болои ҳамаи макаронҳо мерезем. акнун дар 180 дараҷа гармӣ дар муддати 30 дақиқа тайёр мекунем.
тамошобинон гиромӣ, хӯроки мо яъне канилонаи мо тайёр шуд. Ин намуд хӯрокро ман бори аввал тайёр карда истодам. боварӣ дорам ки шумо низ аз буддаи тайёр кардани ин намуд хӯрок мебароед. ба ҳамаи шумо иштиҳои соф, дили соф, сиҳату саломатӣ хоҳонам. Хайр, то дидори оянда, дар паноҳи худо бошед.